ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо аст. дӯстон, аз территорияи варзо баста ки тарафҳои гестат, деҳаи дашти хорузор гуфтага аст. бениҳоят ҷои хубай. ин тарафҳои ҷангалак норафта мега, нами саршавиш да мега, бениҳоят ҷои хубай. аз дуруни пойтахт то рамҷара мегад, мисол маршруткаи 26-27 мега мебояд. бениҳоят ҷои хуб, Душанбе да наздик. обшим дӯстони азиз 4 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки боз барои мисол ду сеюм ошона монолит аднаскани монолиташ рехтагӣ аст ки ин хона осан проекти ду се ошона хона бардор ки уже якум ошонаш тайёр аст. хоб якта калидори дароз дорад ва балкон дорад. боз дар берунша мегад, мисол отделни бо временка кардагӣ аст. мисол ҳамихе чизо балкон, унитаз ва термиси пачка. хона бо пеменблокати пенаблокати омода шудааст ки бениҳоят мегад хубай. канализатсия дорад ва дута дигар қолинои пачка, дута пардаҳои оригинал ва дута дигар шифонерои $500 мегад дорад ки ҳамаш заказ карди омадагӣ аст. боз як кондитсионер, печкаҳои аловии мисол кумур 2800 сомона мегад, заказ карди тайёр кардем. стиральни машина дорад, телевизори плоский, кухни гарнитур ва 5 дигар дари пачка мегад, беларусский оригиналош мегад, якнимазори ҳам хеле заказ кардианд. боз чоҳи 24 тонага дора мегад ки болош маҳкам мегад, болош да ҷои гараж, ҷои мошинмонӣ кардага 24 тонага об. боз дар пеши хона мегад канали об мегузарад. дар ҳамин хона баъд аз обши мегад қариб $43 мегад расход шудага. не ки ҳамира мегад мо нимша мегад срочна мегад беморӣ дорем. нархи ҳамин хонара мегад $22000 гуфтесиям, бо каунтари дигар муомила мешавад. ҳамаи чизи чораш кард метиҳане ки дар инҷа ҳамаи суратош неста, барои ки чизи чораш дар дурӯш ҳаста. кондитсионер, телевизор, кухнига дута мисол шифонер, ҳама чи обши дора, қатиш ҳамаша метиҳа мегад. ҳуҷҷатҳои хонам 100%. инамҷа ҳамаи маълумотош ҳаста. $22 арзон мешавад. рақамошон рақамои мегафонай. бемор дорем мега ба ҳам хотир арзон фурӯхтесем, яъне ки бо проектҳои мисол монолит ва анаскани уже рехтагӣ тайёр аст. дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем срочна. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар маҳаллаи сами совхоз гуфтагӣ аст. пушти ресторани саёд назди бозори ҳоҷишариф мешавад ки бениҳоят ҷои хубай. шаҳри бохтар, маҳаллаи сами совхоз, пушти ресторани саёд, наздики бозори ҳоҷишариф. обшим 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бадорон ки якта ошхона баня кух дорад. обшим 3 дар хона ки ними хонаҳош мегад тайёра ва ними дигаш яъне ки уже пурра вале тайёр нест. уже деволош бардошт карда, фақат каунтар кору борош мондагӣ аст. хоб кухни, ванна, ҳоҷатхона, аловхона инош мегад уже тайёр аст. боз рӯ парои хонада бод уже барои 3 дар дигар хона уже деволош ҳамаш бардоштагӣ ҳаст. герди хона мегад ҳамаш маҳкам тайёр аст мегад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи арзона $180,000 сомонӣ. вариантҳои алишам мегад мешавад ба ягон духонага алиш аз территорияи ҳамин шаҳри бохтар алиш мекунем мегад, хабо дигаша маҳсилат мекунем. об свет мегад ҳаста дар пешаш мегад, ҳамаш ҷои хуб да $180,000 сомонӣ. бардон азиз, бениҳоят хонаи арзон ки аз шаҳри бохтар. кухни, ванна, ҳоҷатхона, аловхона ҳамаш тайёр, гирдиш маҳкам, дарвозаи нав задагӣ. кадомитон агар алиш мекунем, марҳамат рақамошон аст, кадомитон мехарен боз савдо мешавад, марҳамат занг занед, дигар маълумотча гирен. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшии заминӣ бошад ё ки квартира, замини холӣ, ягон мошин, ягон чиз дигар барои фурӯхтан, шумо метавонед ки ҳамхали сурат маълумотча қатъи рақамотон доред ки мо намехе фурӯш да эълон да мегузорем. лайкора гузорем ва навори моро дар ватсап имотон подлисаш кунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, дар катасой гуфтагӣ аст. болои зарафшон мешавад. аз дуруни шаҳр мегад то ҳамин замина мегад 4 километр роҳ аст. ноҳияи рӯдакӣ, тарафи катасой,
болои зарафшон, ҳамагӣ 4 километр роҳ аз дуруни шаҳр. обшинбадрон 6 сотиқ замин астае ки срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 55 000 сомонӣ. гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд. Ин ҳамҷода бо нишона кардагия ки чӣ хел замин куҷо дае. Замин ҷои ҳамвор аста, баъд устунаш ҷои баландӣ астае ки вай баландӣ шуда қуш намешавад. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 55 000 сомонӣ. бародарон 6 сотиқ замин бо ягон сум муомила мекунанд. ҷои ҳамвора мега одамо зиндагӣ доранд. омада бидонед агар маъқултон шуд мега бо ягон сум савдо мекунем. рақамошон дар поини видео аста, тисел аста, кадоми шумо харедор бошен марҳамат занг занед. аз шумо хоҳиш дорем ки албатта лайкотонро фаромӯш намекунед, мегузорем ва навора бозам такрор шавад. дар WhatsApp имо чизе дорен падилсаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ваданасоз гуфтагӣ аст рӯпарӯи парки Айнӣ. Якхонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад. 30 квадрати метрай. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. рӯпарӯи дом мегӯяд мисол ҷои супермаркет, мағоза ҳам хел чизо ҳастае. қатъи хона, мебел, кухни, стенка, хоб ҳамин хел чизо ҳастае. қатъишон метия мегӯяд душ, кабинаи душ ҳамин хел чизо дорад ва балконам дорад. хона хайр ремонташ хуб аст, бо ҳама чизи чораш бо маълумотои пурра аниқша аз соҳибашон мегирен. ҳамагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. бародарон бо арзон мешавад, отоплениям дорад. ҷои хуб дар мега срочно пул дар кора маълумотои аниқ ва пурраша мега тариқи телефон. доми 4 ошунаи дар чорумаш қарор дорад. як хонага ба дуняди 30 квадрати метр бо нархи 260 000 сомонӣ. кадоми шумо ки мехаред марҳамат занг занед. обсудамаш 100% астае. маълумотои бештарша гирен. лайкора гузоред ва навора падисаш кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, бо хонааш астае ки қарор дорад дар ноҳияи Восе. территорияи район дар мега нагуфтанд ки ҷоша ҳаминаша пурсида мегирем. 8 сотиқ замин дорад ки ду дар хона веремика дорад. баня, кухни, аловхона мегӯяд сохтагӣ ҳастае. хона булош мега нопӯшонда астае. мега ин сохтмонаша давшиша одамоне ки харед мега худаш мекунад. об светра гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 42 000 сомонӣ. вариантҳои алиши ҳам аста. ягон мошинам бошад мега алиш мекунем. инҷара ҳамчун даҷи хона не мисол ҳамчун замин ҳисоб карда мефурӯшанд. ин стройкашам ҳисоб намекунанд. 8 сотиқ замин ду дар хона, баня, кухни, аловхона ҳамин хел рехта тагошда ҷои подвалам дорад. участкаи фурӯшӣ 42 000 сомонӣ дар ноҳияи Восе. дӯстон аз агар кадоми шумо ки мехаҳед рақамошон дар поини навор нависида астае. дигар маълумотоша гиред. алишам ба мошин мешудае. шумо дам агар хали замин хона фурӯшӣ бошад марҳамат сурат маълумот адрес рақамотро нависа рӯй кунем, фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатии мо астае дӯстон, инаш аз шаҳри Душанбе астае ки дар пойтахт дар 65 микрорайонда қарор дорад. доми 13 ошуна. хобдухонага квартираи бародарон дар 13 мошина қарор дорад. 44 квадрати метр аст. бо об свети доимии таъмин астае. ошхона, баня ва кухниш мегӯяд отделни дорад. ҳоҷатхона ва баня дар дигар ҷо, кухни отделния. хонаҳо мегӯяд ремонти замонавӣ кардагӣ. дар наздикии дом, мактаб, садик ва поликлиника хело наздикае. хоб срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. бародарон бо арзонам мешавад. духонага квартира 44 квадрати метр. нашуд лифт ягон чӣ гуфтагӣ нестанд, не ки бояд обязательно дошта бошад. мумкин ки лифтша нанависад, аз ёдатон баромадае. кадоме ки мегӯяд мехарам мега бо арзонтар мекунем. хона бо ҳамаи шароитош таъмин астае. нархи 300 000 сомонӣ. дигар маълумотои пурраша худатон гирен. агар шумо дар хали квартираи фурӯшӣ хона замин бошад барои фурӯхтан, инамхел сурат маълумот чорӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯши рекламада мегузорем. лайкора гузорем фаромӯш накунед. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар наздикии мактаби 4 гуфтагӣ астае. яъне ки файзободи боло. ҳамин хел маълумот нависанд. шаҳри Кӯлоб дар наздикии мактаби 4 файзободи боло. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта каледор, кухни, баня дурун шуда мегӯяд соҳибшон таъҷилан фурӯхта мешавад. 3 дар хона мегӯяд долон ҳастае ва гирди хона маҳкам дарахтои навниҳол дорад. берунда ҳоҷатхона, ҳаммом бо отделни ҳастае. бениҳоят мегӯяд ҷои худа бо ҷош пешуда ҷои навес барои мошин мондан, ё ки барои летни
бениҳоят хуб аст. Бо нархи 175,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтара дигар муомила мекунад, тоқа суми холӣ мегӯяд, алиш намешавад. Ҳамин хона барое ки бениҳоят клиентош бисёр агар ки савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо савдо кардагир, агар ки нарх навотон мегӯяд, тоғри биёяд. Рақамои телефоншо ва видео намистагаса маромат ҳаҷилан занг занем, ягон сумша мегзананд. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонахари дигар хел бошед, дигар хел хона мехарен, дар комментария ҳаст аз кадом хона, квартира, замин харида мебошед, агар ки мо ёфтем, албатта навор карда бари шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, инашам аз шаҳри Душанбе аст ки дар райони Сино, маҳаллаи Хуҷандӣ, 4 гузаргоҳ пушти Институти санъат. ҳамин хел нависиян, маҳаллаи Хуҷандӣ, 4 гузаргоҳ пушти Институти санъат. Якхонага квартира аст бародарон, ки дар якум мошина қарор дорад, 31 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ошхона, баня, кухня дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин медорӣ, зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ. бародарони азиз, бо арзон ам мешавад. ина квартира арзон ки шумо чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардед. райони Сино, маҳаллаи Хуҷандӣ, гузаргоҳи 4 пишти Институти санъат. ҷойи хуб дар мегӯяд, бо ҳамирам арзон мекунанд. доми навай уже одамо зиндагӣ доранд. рақамҳои пурра ва аниқтааш аз рақамҳои поёмода метавонед гирен. дӯстони азиз, фақат шумо дастгиритонам фаромӯш накунед, чӣ хонае ки шумо аз мо хоҳиш мекунед, мо албатта амора кофташ мисол видео карда ба шумо пешкаш мекунем, лайкура занед. квартираи фурӯшӣ аст бародарон, дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки ноҳияи Шоҳ Мансур 7 километр гуфтагӣ аст, назди мактаб, балниса, боғча, ҳамин хел чизо. хело ҷойи хуб дар мега соҳибшон, ҳамин хел гуфтиам бародарони азиз, 7 километр ноҳияи Шоҳ Мансур. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 56 квадрати метр. даруни квартира бениҳоят кушода аст ки хоҳен се хонага мекунед. духонага 5 мошина, 56 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ошхона, баня, кухня дорад. дар пеши дом мегӯяд мактаб, балниса, боғчаи кӯдакона ва бозор мегӯяд, бениҳоят наздик аст. соҳибшон ҳамин хел маълумотро ба мо пешниҳод карда навистиянд. фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ. бо инам арзон мекунем мегӯяд ва муомилааш дар назди ҳамин хона, квартира 300,000 сомонӣ. кадоми шумо ки мехаред, маромат занг занед. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, аз шаҳри Ваҳдат аст ки дар пеши балниса гуфтагӣ аст, бозорчаи Гулистонда, Ватан, ҳамин хел навистиянд. шаҳри Ваҳдат, пеши балниса, мактаб, бозорчаи Гулистон мегӯяд наздик. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, балкон, кухня, ҳоҷатхона ҳамаш дорад. дӯстони азиз, ки дом мегӯяд 4 ошина мегӯяд, дар якумаш қарор дорад. ремонт мегӯяд дорад, мегӯяд ремонташ хуб аст, срочно мегӯяд пул дар кора фурӯш намудем. дар пеши дом мегӯяд балница, мактаб, садик ва бозорчаи Гулистон, Ватан, ҳамин хел маълумотҳо соҳибшон пешниҳод кардиянд. алиш намешавад мегӯяд тоқа вариантҳои сум. боз ин харидига мегӯяд заминча дар фурӯш, яъне ки ҷои заминча аст. инашам қатиш ҳисоб мехӯранд, қатъи ҳамин нарх 250,000 сомонӣ аст. бо камтара дига савдо мешавад. якум ошона, духонага қатиш бо заминча дорад. хона ремонти замонавӣ кардагӣ аст, срочно мегӯяд пул дар кора, алиш намешавад. дӯстони азиз, барои ҳамин маълумоташа гӯш карда баъд метавонед тамос гиред. рақамошон мегафон маромат дига маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон аст аз шаҳри Турсунзода аст ки Рега 4 микрорайон дафтааст соҳибшон. шаҳри Турсунзода, Рега 4 микрорайон, рӯпарои мактаби 98, доми 12 новостройка дом аст ки уже омода барои супоридан қариб. якхонага квартира аст ки дар 10 мошина қарор дорад, 49 квадрати метр, ки ина метавонед шумо ба духонага табдил тиҳед. фақат дар тиреза часпонда метиҳанд, дигар ремонти дурунша худатон мекунед, барое ки хона коробка аст, инҷа лифта мешавад. аз 10 ошона зиёдтар аст, яъне ки ин квартира дар 10-маш қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ. бародарон, бо камтара дига муомила мекунад фақат одамони харидор. рӯпарои мактаби 98, лави роҳ, мисол 4 микрорайон, доми 12 мега соҳибшон, доми 12 ошона мешавад. рақамҳои телефоншон дар поён нависта, билайна кадоми шумо мехаред, нархи квартира 150,000 сомонӣ, боз камтара дига муомила мешавад. шумо дам агар ҳамин хел квартира, замин, хона бошад, роҳи кунед, фурӯшта мегузорем. ин буд хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда.